Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Аллоҳ созем хубем. Мо илифа гирифтем, рафтестем. Авус омадан ҳаво беҳад шамоли хунук буд, абр буд. Ина гашта рафтестем. Аку ҳаво афтоб шидай, гарм шидай. ирӯз элиф хайру хуш доштан ба мактаб наки мози тамом намешавам, хел праздник доштан. ин я дванчик хайру хуш доштан, баромад доштан. ҳозир я дута суратакоша мемонум. чӣ хела шеър хонди? вақте ки шеърша зиёд кардагӣ бояд якум шаида мегуфти якум ша ёдуш мебурорада. ҳамин аввалушта буромадай залда баромад кардиям, буромада ёдуш буромадай. маълимаш да пешуш не аяму синфи амиё ҳамагӣ як талабашон гуфтай тамом. дига ҳам маша аёчон буровардим. залда баром. инем хеле хай. рафтестем осуста. Чӣ нишон? Сурприза ибо? Ячи ё на нишонет. Ин фақат ам хела ягон чи расм кашидаги боша. Ягон чи ба меголи хона барам ба нишонет. Инем хеле хай осуста рафтестем хона. Гарм шудем неким. Сари хунук буд. рафтан монда хунук буд. Инак ҳозир гарм шидай. ма жем пир пушидагим. я сачи намеҷа бозӣ кардастиян намеран. одамои қумӣ қумбозӣ карда шиштиян. площадкаи қумӣ неста. иҷо қумай немҷаро нағзаминан. мея қумбозӣ карда меистан. ма имҷа шиштама меёра зора карда биё хона барем гуфта. нарафтестиян. инем хел хтиам ё рӯз чӣ хел мезгара намефаҳмӣ. чӣ? зайчико не сдаваются? ҳолё чи зайчико хона мера ба зайчик медавай думуш. кабутарако иҷода. кафтаре. аҷам қабисёраки. дӯстони азизу меҳрубон, мо хона дуромадем. соз бе? ёра фаберле гирифтем. бениҳоят материалоша муқа хушрӯ, муқа маҳқол шид. И ранги джинсовка, инакем джинсовка нестай. хеле кисача дора. фаризам нағз мемина. курта, юбка, бест. курта, юбкара нағз мемина. ак тобистон шидай, тобистонай бениҳоят хушрӯ маҳқол шид. инам хеле гирифтем ша холаси гап. иси нигоя сурат бигирам та чуҷа. дӯстони азизу меҳрубон, ман медонам ки бисёри шумо дӯст намедоред фаберлека. леки бо ма ҳами борое ки гирифтам танҳо барои худмон, барои хонара. инаи шампун бениҳоят шампуни хуб дай. ман ята гирифтам аллакай тамом шид. ҳамия шампун мегирем мо катисони агар истифода бибарем да як каталог намерасамона. бениҳоят хуб дай. шампун балзамаи барои перхети сар, барои резондани сар. ғавси хушрӯям қағавса ки ина хеле ғавс хушрӯй бушам хушрӯй. и ҳам мужускоида меша ҳам женскида. и универсалния не ки мо женскида истифода бурдастем. барои шаварон боша айни 8 элемент мегирифтем. фақат калонша мегирифтем. калонаш наличина будай, майдаша гирифтем. тамом шидаги буд барои ки шампунамон. баъдан инаи переправа. переправаи дӯст доштаи ма для свежих овши. бениҳоят переправаи хушрӯй имада бениҳоят маҳқулай гирифтам ва хостум ки инаишам бигирам.
ира гирифтам буш хушрубуи алафи кӯҳӣ тез кардестай хали сразу дар чи мерава ку дар мағзи сар мерава буш ҳама хеле баъд як кислородный крем гирифтум барои увлажняющий барое ки ҳамаи вақт бишава вақти баҳор моҳи май июн инам хеле ёда рӯи ма бениҳоят нехали чӣ мешава сухои бад мешава барои ҳамун яктай хеле гирифтум кислородный баъд барои нами чӣ мегӯянд барои дарди ҳамаи тана яктай нехеле гирифтум бениҳоят ира таъриф мекунанд якта гирифтум ира хай сония гирифтай барои макияжам сония гирифтай ишам ирам ё барои сония барои мо руша ё ам кислородниям иш барои нохуна намедонам барои чия хай зубной паста барои кӯдако бениҳоят намиш маҳқул шид грушаш барои кӯдакои ма маҳқул шид баъд якта универсалный крем барои хонара тоза кардан инами хел тамом баъд дӯстони азиз ногуфта намонад кадоме ки инаи каталоги нав регистратсия мешава ай рӯзи 29 май то 18 июна агар ки дар 1500 рубле харид куна якта айнами 6 свет полотенца якта ина хеле хушбӯйкунанда барои одаме ки харид мекуна регистратсия мешава туҳфа мерава ва иҷода чанд чизои новинка духои новинка меброя аллакай мо добромадагиай мо метонем заказ кунем инами хел и буд хариди ирӯзаи мо ай компанияи Faberlic занони духтарони азиз кадоме мехоҳа кор кардан ё ин ки харид кардан дар номерои болои экран буда нависед хайр то блокҳои оянда ина ногуфта намонад дӯстони азиз элиф чӣ хале ки гуфтум ирӯз хатми мактаб ҷашн гирифтанд якта нахали диплом додиянша падарочки якта китоб ки дар чӣ хона гуфтед ки номи элиф давай маҳқулай мегӯяд чӣ хале элиф нависай худуш китобушто навистай номша дига махваш наменависа элиф менависа дар ҳама ҷо худушта маҳқулай ё маҳқул нест ҳозир мепурсем ку бугӯ элиф номуд маҳқулай ё не ин номуд маҳқулай ё уш элиф маҳқулай иди элиф маҳқул шидига худуш договор кардам папашкати гуфт ки биё элиф ном кунем то гуфт майла ман розиюм биё мара элиф бигӯ дига агар ки маҳваш бигем ша ягон вақт маҳваш бигем мегам ман маҳваш ном надорам мо элиф ном дорам инам хеле